салом тамошобинони азиз, муовини раиси ноҳияи Данғара изҳор дошт ки бо қарори ҳукумат дар ноҳия биноҳои бузурги маъмуриву маишиву фарҳангӣ бунёд мешаванд. Ба гуфтаи вай, ин ҳама ба он маъност ки Данғара вилоят мешавад, аммо дар бораи замони дақиқи он чизе нагуфт. Дар ҳамин ҳол як манбаъ дар ҳукумати Тоҷикистон гуфтааст ки ин нақша мавҷуд аст ва қадам ба қадам пеш меравад. Бино ба ҳадсу гумонҳо дар сурати ба вилоят табдил ёфтани Данғара, қаламрави собиқ вилояти Кӯлоб, шаҳрҳои Норакӯёвон ва ҳамроғон ба он тобеъ хоҳанд шуд. вазорати корҳои дохилии Русия ҳушдор дод ки шаҳрвандони хориҷие ки дар занозании гурӯҳӣ иштирок мекунанд, на танҳо аз Русия берун, балки депорт хоҳанд шуд. Ба гуфтаи масъулини ин ниҳод, ҳафтаҳои охир ҷанҷоли оммавии муҳоҷирон дар Русия зиёд шудааст. Як гурӯҳ аз зодагони Осиёи Марказӣ рӯзи 12 июл дар назди метрои Кузминки ҷанҷол карданд. Ба иттилои расонаҳои русӣ, шаби 27 июл низ муҳоҷирон дар яке аз кӯчаҳои марказии Санкт-Петербург занозанӣ карданд ва он бештар ба муҳорибаи бидуни қоида монандӣ дошт. 28 июл дар ноҳияи Лахш сатҳи оби дарёҳо баланд шуда, роҳи калон ва ду пули мошингузарро вайрон кард. Сабаби болоравии оби дарё ин аз гармӣ об шудани Пиряху мебошад ки дар ин бора қаблан агенти обу ҳавошиносӣ хабар дода буд. Бояд гуфт ки ин дуюмин ҳолати омадани сел дар ноҳияи Лахш мебошад ва сабаби асосии обшавии Пиряхҳо тағйирёби иқлим гуфта мешавад. агенти омор мегӯяд ки нархи миёнаи сӯзишвории автомобилӣ тақрибан 2 баробар боло рафтааст. оморҳо нишон медиҳанд ки болоравии арзиши бензини навъи АИ-92 моҳи майи соли гузашта оғоз ёфт. танҳо дар як моҳи охир дар тамоми нуқтаҳои фурӯши ин навъи сӯзишворӣ 2% нархаш боло рафтааст. ёдовар мешавем ки таъминкунандаи асосии маҳсулоти нафтӣ ба кишвар Русия мебошад ва гази моеъ асосан аз Қазоқистон ворид карда мешавад. Сиёвуш Зуҳуров, мушдзани тоҷик, дар нахустин рақобаташ дар Олимпиадаи Токио шикаст хӯрд. Зуҳуров бо натиҷаи 0-5 аз ҳарифи фаронсавиаш Мурод Алиев мағлуб шуд. дар риштаи бокс қаблан дар ин мусобиқот Шаббоз Неъматуллоев дар даври аввал мағлуб гаштаву Баҳодур Усмонов ҳарифи узбекашро интизор аст. Инчунин бозиҳои тобистонаи Олимпии Токио 2020 барои ҷудокорони тоҷик Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов ва Комроншоҳи Усопириён хотима ёфтанд. Айзек Ҷонсон, сокини Амрико, даҳонашро 10 сантиметр кушода ба китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун дорандаи калонтарин даҳон дар ҷаҳон дохил шудааст. ин бори аввал нест ки Айзбек рекорд мегузорад. ӯ қаблан низ бо чунин дастовардҳояш ба китоби рекордҳои Гиннес дохил шуда буд. ҳоло ӯ туби бейсбол, себ ё шишаи лимонадро озодона ба даҳонаш андохта метавонад. ин буд чанд хабари муҳими имрӯз. Душанбе Таймсро дар YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Telegram, Twitter ва ВКонтакте пайгирӣ намоед.